ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Дӯстон, як бор дига хуш омадед. дар навори имрӯза 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳр ноҳияҳои кишвар ки пешкаши шумо мегардонем. Мошинои хубанд, нархҳои дастрасанд. Нархҳои имрӯзаи мо бародаро сар мешавад аз 7500 сомон. фақат навора токра тамошо кун бародар, лайк гузориро фаромӯш накун. ва шахсоне ки меҳмонанд ҳатман обуна шавед ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. имо WhatsApp аст, дар ин рақамҳо мо даравон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсонӣ харидор мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкҳотон. зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навора бародаро сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем мо аз ВАЗ 2114 ки соли барориш 2006 солай, кузофи хечбекай. объем мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини холияй, коробкаш механикай. мошин мега бародаро соҳибаш мошинаки 4 баллони нав дора, мошин 100% электропакет дора, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин камбуди нест, фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар Подмосковия қарор дора, 90 000 рубл нархш кадай. харидори ниқ боша гуфтай беяй пеш бо муомила дора. али шам мешавад ба мошин дар Тоҷикистон буда гуфтай. агар вариантҳо дошта бошем пешниҳод кунед, мебинем, гапзанон мекунем. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ва худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳаста, метавонем ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунем. Opel Astra F соли барориш 1997 сол, кузофи универсал. объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш мега 11 моҳ ҳуҷҷат дора, газу бензин ҳардуш кор мекунад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина дар ки ҷо қарор доштанша бародаро нависондагӣ нест. ай соҳибаш айни ҳол нархша гуфтаистай 35 000 сомон ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 204 000 рубл мешавад. харидори ниқ боша гуфтай беян ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1996 сол, кузофи универсал. объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошина соҳибаш мега бародаро кам гаштаги 4 баллони нав дора, срочна фурӯхта мешавад. али шам мешавад ба ягон Astra G Caravan. солуш 2003 боло боша мега. болои су метем. мошин ягон камбуди надора, мешини ҳайш мекунем. дар роҳи пеш электропакет дора, магнитофон, колонкаҳои харбуза задагӣ, задни камера, видеорегистратор, антирадар дора, запаскашам навай. дискҳои ледни зимнӣ дора, размери 14, фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор, 26 000 сомон мошина нарх кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 151 000 рубл мешавад. харидори ниқ боша гуфтай биён айн пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва ниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1993 сол, кузофи седан. объем мотор боша 6 литрай, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ҳуҷҷатош 8 моҳи дига ҳастай, 4 баллони 70% дора мега соҳибаш, нав хадавоӣ кардагиай, фурӯхта мешавад. 24 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 139 000 рубл мешавад. харидори ниқ боша гуфтай бо муомила дора, арзон мекунем ша. варианти алиширам ҳастай ба ягон Astra G ё дути сотка болои су метавон гуфтай вариантҳо дошта бошем, пешниҳод кунед, гапзанон мекунем. барои маълумоти пурра ва ниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW 5 серия соли барориш 1994 сол, объем мотор боша 8 литр, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш мега хадавошан нав кардагим, пусидагӣ вообще надора, мошин дар ҳолати хубай, магнитофон дора 100% кор мекунад, фурӯхта мешавад.
маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро. 27000 сомон мошина нарх карда ҳисоби бошад, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 157000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай биёен ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. дар ҳамин рақамҳо бародаро WhatsApp имо ҳастай, метавонем барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунем. ба тариқи WhatsApp имора маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daiwon Nexi соли барориш 1996 сол. Объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. Мошина бародаро соҳибаш мега дар ҳолати кори қарор дора, задагӣ пӯстагӣ варид надора. Газ бензин ҳардуш кор мекунад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. Мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 7500 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардаyd, ки бо рубли имрӯз агар ҳисоб кунем 43000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай биёен ай пеш бо муомилат дора арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daiwon Lacetti соли барориш 2006 солай. Объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш механика. мошина мега бародаро соҳибаш тозай, 4 баллони нав дора, салоншам тозай, газа бензин ҳардаш кор мекунад, техас мотор дора, срочна пул дар курай фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанда 25000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардаyd, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 145000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай муомила дора, арзонаш мекунем. варианти алиширам ҳастаифтай, агар вариантҳо дошта бошед пешниҳод кунед, бебинем гапзанон мекунем. барои маълумоти бештар марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW 5 Serie S соли барориш 1997 сол. Объем мотор боша 2.5 литр, сӯзишворӣ боша бензини холиай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, гуфтаи соҳибаш фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ несай бародаро. мошина ин ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дора. 34000 сомон мошина нарх карда ҳисоби бошад, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 198000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомила дора, арзон мешавад. варианти алиширам ҳастаифтай, вариантҳо дошта бошед пешниҳод кунед. барои маълумоти бештара ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Ford Mondeo соли барориш 2001 сол. объем мотор боша 2.0 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошина фтай бародаро дар ҳолати хуби кори қарор дора, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина ин ҳол дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дора. 25000 сомон мошина нарх карда ҳисоби бошад, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 145000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай занг занем, биёен ай пеш муомила дора, арзонаш мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Hyundai Avante соли барориш 2008 сол. объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холиай, коробкаш автомат. мошин фтай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, 4 баллони нав дора, хадавой, мотор, коробка қоидавиай. хулоса кадоме ки мошини тоза дар кор гуфтай, марҳамат ҳамин рақамҳо занг занед. мошин фтай раднои пробеги хичай, беҳад тозай, фурӯхта мешавад. алиши нестай мошин. дар шаҳри Душанбе айни ҳол 85000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардаyd, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 496000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай муомила мекунем, бо арзон мешавад. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1994 сол. кузов хетчбек. объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш бародаро фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошина ин ҳол дар шаҳри Бохтарай 26000 сомон мошина нарх карда ҳисоби бошад, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 151000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. BMW 5 Serie S соли барориш 2004 сол.
кузов седан, ҳабиё мотор бошад 25 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини холияй, коробкаш автомат. Мошина бародаро соҳибаш мега дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор, коробка хадавой кондитсионер дорад 100%. Таъмировка қати ҳуҷҷатош 7 моҳи дига ҳастай, срочно фурӯхта мешавад. Мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 61 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардаи, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 355 000 рубл мешавад. Харидори аниқ бош гуфтаи марҳамат занг бизанед, нархи охиршай дига арзон намешавад. Фақат шахсони харидори аниқ занг бизананд, беҳуда занг назанед. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо чун ҳар вақта имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад, раҳмат ки навро то охира тамошо кардем. Зинда бошем бародаро. бародаро дастгирии моро фаромӯш намекунем. Мо кӯшиш мекунем ки наврҳои нав ба нав ҳарчи зудтар пешкаши мо гардонем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошем худтонро эҳтиёт кунем. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.